нишондодҳои истеҳсолӣ дар корхонаҳои саноатӣ шаҳри Турсунзода назар ба як соли пеш афзуда аст. ин ҳам дар ҳолест ки беш аз 10 корхона ба таври комил ва 7 корхона умуман фаъол набуд. имрӯз дар шаҳри Турсунзода беш аз 50 номгӯи маҳсулоти саноатӣ истеҳсол карда мешавад ва чанд номгӯи молу маҳсулот дар баробари дастрас гардидан ба сокинони мамлакат инчунин ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. гузориш дар ин хусус. саноат яке аз соҳаҳои воқеии иқтисодиёт дар сохтори давлат ба ҳисоб меравад. саноати кунонӣ бо суръати кишвар дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳадафи чоруми миллӣ интихоб гардидааст. соҳибкорону сармоягузорони шаҳри Турсунзода бо ташкили коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ дар татбиқи ин ҳадаф саҳм мегузоранд. дар ин доира бунёди 8 корхонаи истеҳсолӣ бо таъсиси қариб 350 ҷойи нави корӣ ба нақша гирифта шудааст, ки то имрӯз чанд адади он ба истифода дода шуда дар боқимонда корҳои сохтмонӣ ва таҳияи ҳуҷҷатҳои лозима рафта истодааст. имрӯз дар шаҳри Турсунзода 42 корхонаи саноатӣ ба қайд гирифта шудааст. аз ҷониби корхонаҳои саноатии шаҳр номгӯи маҳсулоти ғизоӣ, сохтмонӣ, рангу бор ва дигар лавозимот барои аҳолӣ дар маҷмӯъ беш аз 50 намуд маҳсулот истеҳсол карда мешавад. дар соли 2019 аз тарафи саноатчиёни шаҳри Турсунзода ба андозаи 784 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карда шудааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 80 миллион 776 сомонӣ ё худ 9.2% зиёд мебошад. агарчи ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар маҷмӯъ зиёд гардида бошад, вале дар шаҳр корхонаҳое мавҷуданд, ки истеҳсоли маҳсулоташонро кам намуданд ё тамоман фаъолият накардаанд. дар ин давра ҳаҷми истеҳсолот дар корхонаҳои истеҳсолӣ аз қабили ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Умед 2016, Вежа фармацевтикал, Композит, Саркор 2015, Регу Янгибоғ, Шарор, қитъаи рақами 3, Қурғонча нафт, Ширин ва Парвин ва Регар Геха кам гардида, ҳамчунин 7 корхона умуман маҳсулот истеҳсол накардааст. афзун бахшидани ҳаҷми содироти маҳсулоти саноатӣ дар маркази таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат қарор дорад ва барои тақвият бахшидани он заминаҳои ҳуқуқӣ фароҳам оварда шудааст. бо истифодаи самараноки имконоти мавҷуда аз ҷониби истеҳсолгарони шаҳри Турсунзода дар соли 2019 ба миқдори 398.2 миллион сомонӣ маҳсулоти рақобатпазир ба хориҷи мамлакат содир карда шудааст, ки ин нишон дод нисбат ба як соли пеш 23.7 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ин ҳам дар баробари таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифат. имрӯз дар шаҳри Турсунзода беш аз 9000 сокинон дар корхонаҳои саноатӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин мебошанд.